Дадани родной вая бичтарияй қахча хушрӯ кадаe кору борошам ба фикри тинҷи бадая. Нигоҳ кида, брат, аке кадоми худча хушрӯ куна, ба гуфти ту кору борош созая, ҳами чизера намедонӣ, гап наза, брат. Брат, ӯ китобе ки ту хондагӣ, ман вая нависагӣ. Ҳар каса фикри хичай, не ки ҳоли бо мебинӣ. Ина охи, ина, ина, ина. Дидӣ? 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 Мана, хоҳарҷон, чизои заказ кардагӣ, доруворӣ. Раҳмати калон. Хуб, мана. Бародар, бародари қандам, тай куҷо медонӣ охи? Мумкин акаш боша. Э, чӣ хелияка ша, бача падарка додай, нагла номероша гирифтеса. Чӣ хелияка? Ҳами намефаҳми, Умедҷон, чира ҳами гап мезанӣ? Алло, буваҷон, мана дорои гуфтагитонро баромако овардан, ман ҳозир хона рафтасиям. Брат, нигоҳ ка. Духтаре ки худша аҳамият мета, нигоҳ мекуна, ӯ бераҳа нест. И фикрҳои маву тай бераҳа. Медонӣ барои чӣ? Барое ки ақлмон дар чашмомонай. Наздикои маву ту худшонам хушрӯ мекунанд. Ҳеҷ вақт ягон каса қазоват накард. Ба қазоват кардани дигар кас худта ширину таъриф мекунӣ. Zamana boyun eğmez. Yıllar geçip gitse bile.